дастаи истиқлоли тоҷикистон бозии чорими худро дар дораи бозиҳои гурӯҳии лигаи қаҳрамонои осиё муқобили қаҳрамони феълии мусобиқа алҳилоли арабистони саудӣ доир намуд. бошгоҳи саудӣ мисли бозии даври сеюм ба ғалаба даст ёфт, вале ин дафъа ба пирӯзии бузург. собиқ ҳамлагари бошгоҳи манчестер юнайтед ва мунтахаби нигерия Одион Игало дар даҳаи аввали майдондорӣ ҳисобро кушод. ба вақти баъди дастаи истиқлол дар дақиқаи 12 Рустам Ятимов бо сабаби ҷароҳат бардоштан майдонро тарк намуд ва ба ҷои он Муҳриддин Ҳасанов дар хати дарвоза истод. баъдан дар дақиқаи 33 Одион Игало муаллифи дубл гардид ва тимашро бо бартарии 2 гол ба танаффус баровард. нисбат ба бозии қаблӣ бозии шогирдони Виталий Левченко хеле заиф буд. онҳо ягон зарбаи мустақим самти дарвозаи Алҳилол равон карда натавонистанд. Салим Алдовсарӣ дар дақиқаҳои изофагии нимаи дуюм кулли хати дифои Истиқлолро ба ғафлат гузошта тӯбро ба Майкл Оливера расонд ва баъдан Оливера тӯбро ба Салим баргардонд, ки ӯ бо як расиш вориди дарвозаи Муҳриддин Ҳасанов кард. охирӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид. дар бозии дигари ҳамин гурӯҳ Ал-Раяни Қатар бо ҳисоби 3-1 Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Арабро шикаст дод. дар ибтидои рақобат Султон Салим ҳимоятгари аморотиён нохост тӯбро ворди дарвозаи худ намуд ва ҳисоб кушода шуд. баъди ин голи сардода Ал-Шарҷа ҳамлаҳои пайҳами худро созмон медод ва ин дар дақиқаи 18 самар овард. ҳамлагари бразилияи Шарҷа Кайо тавозунро барқарор намуд. беҳтарин бозигарони тими Ал-Раян Ясин Иброҳимӣ ва Стивен Зонзи то поёни нимаи аввал маротибаи дуюм бошгоҳи Қатариро ба пеш бароварданд. дар дақиқаи 61 бозигарони Шарҷа қоидаи бозиро дар дохили ҷаримагоҳи худ вайрон намуданд, ки Ясин Иброҳимӣ бидуни иштибоҳ пеналтии таъиншударо ба гол табдил дод. ҳамин тавр баъди гузарои 4 даври рақобатҳо Алҳилол бо 12 имтиёз дар зинаи аввал мавқеашро мустаҳкамтар намуд ва роҳхати марҳилаи баъдиро қабл аз муҳлат соҳиб гардид. Ал-Раян ва Шарҷа то ҳол барои роҳхати дуюм, ки бо нишондоди беҳтарин се дастаи мусобиқа соҳиб мешаванд, рақобатро идома хоҳанд дод. истиқлоли Тоҷикистон бошад дигар барои ба даст овардани ин роҳхат ягон имконияте надорад. дар гурӯҳи И мусобиқа то ин давр ҳама дастаҳо имкони ба даст овардани роҳхатро доро ҳастанд. Ал-Ваҳдати Урдун дар даври чорум Ал-Сади Қатарро шикаст дод. қисми аввал бидуни гол хатм шуд. дар оғози қисми дуюм Муҳаммад Алдумери ҳисобро ба нафъи Ал-Ваҳдати Урдун боз намуд. 6 дақиқа баъд Родриго Табата ҳисобро мусовӣ намуд. ба Холид Ассом даст дод, ки дар дақиқаи 60 боз тими урдуниро ба пеш барорад. Аҳмад Самир нуқтаи охирро дар бозӣ гузошт. баъди ин ғалаба Ал-Ваҳдат имтиёзашро бо Ал-Асад баробар кард. дар бозии дигари ҳамин гурӯҳ Ал-Файсалии Арабистони Саудӣ бо Насафи Ӯзбекистон мусовӣ бозӣ кард. тими Ал-Файсалӣ бо 8 имтиёз дар гурӯҳи И садрнишин мебошад. Насафи Ӯзбекистон бо 5 имтиёз дар мавқеи дуюм қарор дорад.